ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар. Дӯстони азиз, имрӯз навори беҳтарин шага, яъне ки навори ҷолиб мошинҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон бари шумо пешкаш мекунем. имрӯз 25 июни соли 2025 бошад. Дӯстони азиз, 1000 рубли урусӣ баробар ба 125 сомонӣ ҳастай ва дар навори имрӯза мошинҳои Opel Astra F, Caravan, Hatchback ва Astra G дар кузуфи седан, дар кузуфи Hatchback. Хулас, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp ман 911 32 43 44 суратҳоша қати маълумотҳои пурраш дар WhatsApp партои реклама карда бо хости Аллоҳ фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро фаромӯш накунед, ҳатман дар канали мо обуна шавед, чунки дастгири шумо пешравии мост. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза аз тарафи подписчико Зафираи фурӯшӣ роҳӣ кардан срочна бо нархи арзон соли баромади 2004 солай. Мотор объем 1.616 мебошад, коробкаш механикай, газу бензин, гази Евро 4 ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтаге ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, 4 та баллони пачка дорад, краскаталаб нестай, 4 та баллони пачкам. Хулас, хоб як сола ҳуҷҷат қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тус. Нархи мошина 45000 сомониш мега. Ина шерунар дигар Зафира айда зиёд намешавад, яъне ки нархи арзона дигар намеёбем. Рақамҳои номерои мошин 1212 падарка дар рақамҳои экранда 93 64 27 27 кади метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос бароед. дӯстони азиз, дуюмин мошини фурӯши ман Volkswagen Polo аст, ки соли баромади 2013 солай. Мотор объем 1.6 литрай, коробкаш механикаи, бензини холи қади ҳаракат мекунад. Мошин қарор дорад дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва. Хоб 4 та баллони пачка дорад. Ядоме ки дар Федератсияи Россия шерунар, яъне ки мошини Volkswagen дархост карда, ина марҳамат бо нархи арзон, нарша бо маслиҳат гуфтагай. кадомое ки харидори ане бошен дар рақамҳои экранда WhatsApp дорад, метавонед тариқи рақамҳои WhatsAppшон муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дигар эълони мо ана мошини фурӯшии Hyundai Avanti аст, ки соли баромади 2009 сол. Мотор объем 1.6 литрай, коробкаш автоматик, бензини хулиқади ҳаракат мекунад. Мошин гуфтага ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Краскаталаб нестай, краскаш сабсафед. Хоб 4 та баллони пачка, даро электропакет, обогрев сидени, мултирул кор мекунад. монитори Android дорад. Хулас, коробкаш автоматик, як сола ҳуҷҷат қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина шерунар 80000 сомониш мега, боз муомилаи хубам дорад. Дар рақамҳои экранда охириш 28 28 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари Avanti-ро аз худашон пурсон шавед. марҳамат дӯстдорони мошинҳои советски шерунар ВАЗ 21099 ҳастай, соли баромади 2004 сол. Мотор объем 0.6 литрай, коробкаш механикай, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтаге ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархи 099 14000 сомониш мега, боз муомила дорад гуфтагиай. Документҳои солонаш бушидаган, дискҳои парастой болони 80%. дар рақамҳои экранда охири 65 16 рақами WhatsApp дорад ва рақамҳои дастиш 0998 метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигар эълони мо Opel Astra F дар кузуфи Hatchback аст, ки солиш 1998. Мотор объем 1.6 литрай, коробкаш механикай, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтаге ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. Хоб 8 моҳи дига ҳуҷҷат дошта будааст. Мотораш 1.6 модел астай. Нархи мошина 33000 сомониш мега. 98 сол, Hatchback-и беҳтарин, краскаталаб нестай, краскаш сурх, дисковои 5 писахо аст.
дар рақамҳои рекламада 173 173 дӯстони азиз 92 яъне ки 29 00 холас бардори азиз марҳамат метавонед дар рақамҳои рекламада муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигар эълони Opel Astra G ҳастӣ дар кузуфи хачибе ки соли баромад 2003 мотор объём 1.6 литр коробкаш механикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. краскаш сиёҳ, 4 та баллони пачка, мотор, коробка, ходовой 100%. хулос гуфтага ки дӯстони азиз краска талаб нест, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 52000 сомониш мега, боз камтарагидар савдо мешавад. 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. утилизатсия кардагӣ тайёрай. дар рақамҳои 553 55 05 65 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин мошин ном дорад Jack GS 3 мегӯям бародари азиз. соли баромад 2016. мотораш 1.8, коробкаш автоматикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. срочна фурӯшия қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстони азиз 59000 сомониш мега. марҳамат успед кунед, срочна бо нархи дастрас 59000 сомониш мега. дар рақамҳои рекламада метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, нӯҳумин мошини фурӯшимон дар навори имрӯза, яъне ки Ravon R4 аст. соли баромад 2019. мотор объём 1.5 камрасход, коробкаш автоматикаи кузов седан. 2019 сол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. газу бензин ҳардуш гуфтага ки кор мекунад. срочна пул дар кор. нархи мошина 55000 сомониш мега. хулас дарош электропакет дӯстони азиз чухолои навкашидагӣ дар рақамҳои 550 75 30 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсайи ман роя кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. лайккора фаромӯш накунед, ҳатман дар канали мо обуна шавед, чунки дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, мегузарем ба даҳумин эълони имрӯза. Land Rover аст, яъне ки Land Rover Discover аст ки соли баромад 2007 солай. мотор объём 4.4 литр гуфтага ки салом алейкум бодро. мошин коробкаша нав алиш кардагиам. тоқа прикладкаш сӯхтагиай тамом. мошин транзитай. прикладкаша аз Дубай овардагиам. касе конкретни харидор бошад занг бизанад. мошин тарафи фаровона нархи охириша хулас дар қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 45000 сомониш мега. гуфтага ки дӯстони азиз, ягон дирҳам кам намешавад. просто срочна сум дар кора мефурӯшимаш. варианти алиширам марҳамат пешниҳод кунед. дар рақамҳои рекламада метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигар эълони мо Opel Astra G аст дар кузуфи седан ки соли баромад 2000 солаи мотор объём 1.6 литр коробкаш механик, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краска талаб нест, 4 та баллони пачка дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстони азиз 48500 сомониш мега. калме ки Astra G седан дархост кардагиан шерунар бо нархи 48500 сомониш мега. дар рақамҳои 38 03 24 24 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, бо хости подписчикҳо боз як тӯдияи хачибеки арзон ёфтем ки солаш 1995 сол. мотор объём 1.6 литр коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
як сола ҳуҷҷат ҳам дошта будааст утилизатсия кардагии тайёрай. Баллонаш 70-80% ҳастанд. Ба кор тайёр мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи хачбека шерунар 25000 сомониш мегӯяд. Камтараки дигар савдо дорад. Дар рақамҳои 872 28 80 08 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пора аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак эълон навбатиам боз як то дигар хачбеки фурӯшӣ бо нархи дастрас бениҳоят тоза ҳастаи солаш 1996 сол. Моторобиём 1.6 литраи коробкаш механик, газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Нархи мошина шерунар 39000 сомониш мегӯяд. Хоб монитори андроидам дошта будааст. Тонировкаам дорад. Нашоди документош ҳечи гуфтагӣ нест. Кадоме ки хачбек хар конкрет мебошад, дар рақамҳои экранда метавонед дар тамос шавед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 13 июли мо Opel Astra GS дар кузуфи седан, солаш 1999. Мотор объём 1.616, коробкаш механикаи бензин ва газ ҳардуш кор мекунад. Гуфтагиаш шерӯнаки яксола тонировка то моҳи октябр документи солона дорад. Састенш бениҳоят хуб, задагии пӯшидагӣ умуман надорад. Газу бензин кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошинаш 60000 сомониш мегӯяд. Кадомое ки Opel Astra G седан яъне ки састени тозаша дӯстон дархост кардем, ина марҳамат бо нархи 60000 сомонӣ фурохта мешавад. Дар рақамҳои экранда метавонед дар тамос бароед. ва дӯстони азиз, 14 июли мо Lexus RX фурӯшӣ ҳастаи соли 2001. Мотор объём 2.4 литрай. Коробкаш автоматикаи бензини холиқади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Гуфтаги ки мотор, коробка, ходовой соз, 4 баллони 90% дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина шерунар 65000 сомониш мегӯяд. Дар рақамҳои экранда 905 61 44 44 ходи метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Hyundai Avante фурӯшӣ ҳастае ки соли 2014. Моториш 1.6 камрастход, коробкаш автоматикаи сӯзишворияш танҳо бензинқади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Краскаш сабсафед, ҳолатиш хуб, ҳамаи наворотош кор мекунад. 4 дар электропакет, мултирул, абагрев сидени кондисионер кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи Avante шерунар 104000 сомониш мегӯяд. Метавонед дар рақамҳои 105 30 99 55 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, як то электромобил бо нархи арзон ёфтем. Сарошна фурӯшӣ соли 2020 сол. Электромобил дар ширкати 7000, яъне ки дар ширкати Олуча гуфтаге ки кор мекунад, яъне ки ҳозир айни ҳол ҳастаи кор кардеса хулас. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 95000 сомониш мегӯяд. Сарошна фурӯшӣ камтараки дигар боз арзон мешавад. Дар рақами 981 66 06 06 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтаи мошинаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ин 17 июли ҳастае ки Hyundai Accent мегӯянд, соли 2017. Моториш 1.6, коробкаш автоматикаи сӯзишворияш газу бензин, гази Евро 4 ҳардуш кор мекунад.
мошин краскаtalab нест. Краскаш сабсафед қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша шеринар 72,000 сомониш мега. Боз камтарак, яъне ки муомила дорад, савдо дар назди ҳамин мошин гуфтагай. Рақамони 908 80 74 71 ба ҳамин рақамон дӯстони азиз метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. Шеҳрони воқеӣ сарбаланду хонаобод бошед. Апа хора ҳатман шумора лайкҳоро бизанед. Дар канали Насим ТЖ подписатсия кунед. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Хайр дӯстони азиз, воқеӣ сарбаланду хонаобод бошед.